исхоқӣ баъди 52 рӯзи дар пӯсти вакилӣ ҷавоб менависад. Дар як варақ 6 пункт менависад ки мотулиқи фалон шумо ба суди ноҳия муроҷиат. чунин эро дар ҷаласаи маҷлиси намояндагони тоҷикистон дар робита ба шеваи кори баъзе мансабдорон гирифта шуд ки ба пурсишҳои расмии вакилон бо таъхир посух мегардонанд. суди олӣ бояд ки яъне бештар аҳамият диҳад ки дар як мушкилоте ҳаст агар дархости вакилӣ ва мактуби ҷонишини раиси олӣ ба суди ноҳия мерафт масъулият ҳис мекард. раиси ҳизби демократ аз зариф ализода намояндаи раисҷумҳури тоҷикистон дар парлумон хост масъалаи муносибат ба дархости вакилонро зери назар гиранд. ӯ суханашро анҷом надода раиси маҷлиси намояндагон дар хитоб ба вай гуфт дур наравед. устоди азизи ман аз шумо хоҳиш мекардам оиди мутобиқ бурдани ҳамин кадр ба вазифаи худаш дида шавад. дар ин ҷаласа қабл аз усмонзода дигар вакили парлумонӣ ғайрат азизода аз талошҳояш барои тамос ё мулоқот бо вазири саноат ва технологияҳои нави тоҷикистон нигаронӣ намуд. боиди қабули шумо ма бо телефонӣ ҳам бо шумо як бор гап задем. мутаассифона хай қабул ҳам дигар масъалаҳои объективу субъектив буданд, сафарҳои бисёр буданд ва ман фикр мекунам ки мо албатта вақт пайдо карда бо шумо гуфтугузор мекунем. нигаронӣ аз дастрасии вакилон ба мансабдорон дар ҳолест ки чунин мушкил борҳо аз забони сокинони оддӣ ва журналистон садо додааст. тибқи қонунгузории кишвар мансабдорон ба муроҷиатҳои сокинони оддӣ то 1 моҳ ва ба хабарнигорон аз 3 то 15 рӯз бояд посух диҳанд, меъёре ки на ҳамеша дар тоҷикистон риоя мешавад.